Салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Элон ТЖ. Бо шумо дар хизмати шумо ҳастем. Умедворам соз ҳастем, хуб ҳастем, саломат ҳастем бародари азиз. Ин мошина бин бародари азиз, ҳама дар ҳайрат монда, беҳтарин лада. Мошинои арзона ба навор гирифтагием бародари азиз, пешкаши подписчикои Элон ТЖ мекунем. Гӯш кунед бародари азиз, ай шумо чӣ хоҳиш мекунед? Видео моро дастгирӣ кунед, лайка бизанед, комментария хуб нависед. Касоне ки бори аввал дар канали мо обуна мешаванд, ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед. Ягон кори қин нест бародари азиз, инам қакон мешинед дар ҷои иштирокитон, лайка мезанед, комментария, подписатсия, тамом. Ман медонам ки бисёротон моро дастгирӣ мекунед, ташаккури зиёд барои дастгириятон. Касоне ки ягон чизи фурӯшӣ доранд, чизе боша набоша, номери WhatsApp дар экран мондагӣ, марҳамат бемалол муроҷиат кунед. Бозам бародари азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки лайк бизанед, комментария бинависед. Ишқилиб ки дастгирӣ кунем бародари азиз, мо бо хотири шумо мерем рӯзи бозор, якшанбе пули заҳмат мекашем. Шумо ҳами лайкмонӣ қин нест ку бизанед. Бозам ташаккур зиёд барои дастгириятон, тамошои хубро тамом дорем. Дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстони азиз. Дӯстони азиз, пеш айнавор саркана як компания хуба ба шумо тавсия метам, Гурза Перевозки. Ай Москва ба Тоҷикистона бор мебаранд, ай пеши бозори Садовол, Лубнино ҳам территория бародаро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бухтар, Ёвон, Абдураҳмон Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, Қизиқалла, Левакан, Кушониён, Вахш, Гаралти, Калхозобод, Қумсангӣ, Қабодиён, Шаҳритуз ва дигар шаҳрноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурдан мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, хичо мераванд, бора ай дастон мегиранд. Нархиш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило завес мекунад. 6 та номерои мондагиам ин номерои имо, Вайбер, Ватсап дорад. 2 та номери Тоҷикистоншам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ка Бахтиёр ва Баҳромай бо кафола ва гарантияш кати бортона мебаранд, бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар ай худаш бигиред. Пиёла бародаро, соли 2008 сол, 2013 ҳуҷҷатҳоша 2-3 моҳ зига мондагия, танокаш гӯше филм озданашана навор мегирам. Камтар чанд. Эй, таға! Бензини холия. Скош 14. Дар вақти шиноя бародаро. Пакет коробкаш механика бародаро. Саломаш. Старт стоп люки надорам. Моторш бародаро, бензини холиш як ҳафта. Чанд гуфти акайра? Чанд гуфти? Али чӣ мешава ака ягон мушкати? Номери телефон ака. Ака номери телефон. Номери телефон та меги ака? 901 901 50 03 03 50 03 03. Занг мезанам бародаро. Ашна була. Салом алейкум бародари азиз, салом ба ҳама подписчикони канали Элон ТЖ. Бародари азиз, пеш аз навора сар кардани як компанияи хуба ба шумо тавсия метавам. Компания Акай Акмал. Ай метро Котельник, ай метро Кузьминка, ай метро Таганский, ай ҷиҳати миграсонка, ай ҷиҳати регистрация, ай ҷиҳати чизе боша набоша, бародари азиз, кори шуморо буд мекунад. Компания Акай Акмал. Дания база миграсонка, регистрация, местоположение мебаранд, кортонро буд мекунанд, меёранд. Чорта мошини хундаи Солярис, дута Мерседес дора, бародари азиз. Номераи ватсапша дар рӯи экран мондагиам. Медроем, маълумоти бештар ай худи Акай Акмал мегирем. Беҳтарин компания ки бе ягон фанди фиреб кори шуморо буд мекунад. Бародари азиз, аз шумо чӣ хоҳиш мекунем? Касоне ки дар Акай Акмал муроҷиат мекунад, ай канали Элон ТЖ муроҷиат кунад, бародари азиз, аз шумо намқа хоҳиш дорем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, бародари азиз, ҳамаи шумо барои кор мехоҳам. Тамошои хубро таманно дорем. Дар амони Худо. Гази холи заводской ахича бародаро. То шаш. Аз дониши ан авар мегирам. Шу тамошош кунем бародаро. Я айдару. Айдару мешавад. Варид надорам? Не. Ягон ҷош варид надорам. Надорам. Запаска дорам? Не, запаска не. Чордаст кило пайдон электропакет, салонш кожаный, сели ахиш ду подгарони бародаро. Гуфтем 14 пакет. Коробкаш механик. 617 ҳазор правегаш дега бародаро. Консервер надорам. Консервер надорам. Моторш бародаро газ заводской худаш. Расхудш хеле ака? Расхуд ҷон сеи пешнаш гуфт ки 10 тада 100 та мегардем билдиш. Мотор масалан мехӯрам? Масалан мехӯрад, буду мекунем. Нархш? Нархш 15 000 мегем. 15 000 алиши дора? Алиш? Алиш ҳам мешавад. 15 000 бародаро, алиши ҳам мешавад. Номери телефон ака? 883 883 30 30 59 59 59 59. Занг бизан бародаро, айнан фотография кунам, савдо мешавад. Як саволдор сош 93 сол як шаш мотор сушвош газ бензин. Таға гуфти ҳуҷҷат дора надора? Бикши музикара ака. Запаска дора? Ма сурата ба иҷозат мегирам. Дискош чорта пансиё заводской баромедам. Камбиш 14 кило пайдам шушино стелин ақибиш. Ду подгалон не биши ака биши тамом. Ду подгалон дора бародаро. Хай гуфтем 14 шушино. Коробкаш механик 386 ҳазор правегаш дега. Люк дора. Кор мекуна ака? Люкш кор мекунад, рушно. Газ бензин бародаро як шаш простой. Ака расходи чӣ хела? 120 мотор маса мехӯрад? Намехӯрам. Нархш? 20 та мегум бо гап мегам. 20 та? Алиши дора? Алиши ягон мошин нормални боша. Ҳа, муомила мекунем. Номеро телефон ака? Номер телефон, короче, 933 933 37 37 19 55 19 52 ё 55 55 55 19 55 занг бизан бародаро. Хайла агар камо савдо бошад. Опел бародар соли 2008 сол объем 2 газ бензин ҳуҷҷат дора бародаро. Нархш 70,000 сомон дар номери 939 02 02 занг мезанед. Нарх агар кам бо савдо мешавад. Ҳозир ин шаҳр навор мегирам бародаро, зани каме надора кор накунад. Зелен ақибаш ду падгалони ина газаш. Чордар экса пакет, ру контрол, коробка автомат. Дисплей дора. Рамсанер. 137,000 пробег гаштагӣ. Аташ бародарам. Аз бензин хана чиша ду моторш чиша медонем. Занг мезанем, акам кати намида мекунем. Ҳуҷҷат тайноф кунам, ман 60 масалан 100% кор мекунам. Занг мезанем, акам кати.